ӯ асбобҳои мусиқиро дар сатҳи касбӣ менавозад. ҷодаи илмомӯзӣ ҳам барояш роҳи ростину асосист. ва ниҳоятан ӯ як чемпион, як ливобардор ва фарзанди фарзонаи миллат аст. пас кист ӯ ҷуз Мумин Нуров? касе нест. роҳи таъин намудаи Муминро барномаи Ифтихор бо маром қисса мекунад. шаҳри Душанбе, боғи Ғалаба. макони дӯстдоштаи Мумин Нуров барои тамрини субҳгоҳист. манзараи ҷаззоб ва зиннапояҳои сершумор. барои анҷоми дилхоҳ тамрин айни муддаост. ин ҳама долу дарахт ва ҳар сангу гили ин боғи таърихӣ замони тифлии Муминро ёд дорад. чун ӯ соли 2004 дар кӯчаи хоруғи ноҳияи Шоҳмансур, ки наздик ба ин боғи зебост, дида бар ин дунёи гум шудааст. дар солҳои наврӯзтанҳо ӯ барои бозиву саргарм шудан ба шуғли кӯдакӣ пой бар ин макони дилфиреб мениҳод. вале ҳамакнун ҷои беҳтаре барои тамрини инфиродӣ ҷуз он ҷо интихобе надорад. ҳар боре вориди боғ мегардад, аз сидқ тамрин мекунад, то шарафу шони хешро бештар намояд. замони наврӯзтани худро бишнохтан дар ёду хаёли Мумин, чемпиони ҷаҳон шудан ки чӣ, ҳатто ба гӯшаи хаёлаш намерасид ки замоне ба варзиш шуғл меварзад. аммо омилу дастакҳое аз ҷониби ғайб ӯро ба олами беҳтарони варзиш ворӣ намуданд, ки ҳамакнун дил кандан аз он барои қаҳрамони навраси мо ҳамсони ҷудо гаштани пӯсту нохун аз ҳам мебошад. вақте ки 3-4 сола будам, бисёртар дар навозанда, яъне доирачӣ таблак хеле бисёртар шавқи зиёд доштам. ман бисёртар менавохтам. вақте ки менавохтам дар хона, ҳамсоямон, яъне дӯстонам ба дар хонаи мо меомадан рақсу бозӣ мекардан ва бобом бибимно хеле хурсанд мешуданд. баъди чанд қа гузашт ки вақти 4 сола шудам, бобоям ба ман якта таблак харид, ки ман боз бисёртар шавқам боз дар ин, яъне навохтан бисёртар шуд. баъд аз он чанд қа гузашт, ба ман як қариб 6 сола вақти синфи 1-2 мерафтам, медидам ки бачаҳои амакам ба намуди ҳамин федератсияи теквондо ва кикбоксинг ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бар ҳамҷо омада тамрин мекарданд. боз ман аҳамият додам, чанд бор медидам, ҳавас мекардам, вале намерафтам. вақте ки ман яъне ба мактаб мерафтам, меомадам, яке чанд бор дидам ки ба хоҳиш кардам ки аз закоям ки манро ба ҳамин намуд бари ё ки ман шидам тамошо кунам да ҳамин намуди теквондоро. вақте ман шиштам болода як ҳафта 3 бор машқ мекардам. ман мешидам ба тамошо мекардам, ҳочи тавре ки яъне мураббиам Султонов Асадин ҳочи хеле ҳар як зарбаҳои онҳоро нигоҳ мекард. дар 1-ним соате ки машқ мекардам, хеле зарбаҳоро нишон медоданд, яъне нозикои теквондоро ба бачаҳои амакам Нуров Абубакр ва Нуров Раҷабмурод, ки дар ин ҷо тамрин мекарданд, амрои дӯстон и Султонов Асадин ва нозикои теквондоро дар 1-ним соате ки машқ мекарданд нишон медоданд. ва кай ки аму устодам нишон медоданд, маро ҳавасам меомад. кай ки ба ҳамин намуди теквондо мерафтам, ҳавасам бисёртар мешуд. Муминҷон вақте хурдсол буд, дар дилш завқи бисёр ба асбобҳои таблаку доира завқманд буд. вақте ки хурдсолӣ шудам, дар фикри мо ин хаёлам набуд ки ин варзишгар мешавад. вақте синни 3 сола буд, 4 сола буд, Муминҷона ман гирифта ба домпионери вай наврасон бурдам. дар он ҷо
маркази наврасон бурдам. Дар он ҷо Муминҷонро дидан, ӯ ба хурдсолӣ навозиши таблакро гирифт, ҳамаро ба ҳаяҷон овард. Баъд як сол дар ҳамун маркази кӯдакони наврасон таҳсил кард. Баъд омаду рафту вай кард. Ин бачаҳои амакаш Абубакр, бачаи амааш Мурод ба машқи варзиши теквандо машғул буданд. Баъд Муминҷон хурдсол буд, синни 7 сола буд, 8 сола буд. Бабаё гуфт: модарҷон, ман ба ин касби теквандо варзиш меравам. Гуфт ки мо зид будем ки ту хурд ҳастӣ, аз ҳудаш мебароӣ намебароӣ. Не, ман меравам. Хай мо бо падараш гуфтем хай равад, як бинад худашро. Баъд рафт ки чиз дар он ҷо ки хай иштирок кард. Вақте ки нозикҳои теквандоро омӯхт, боз ба мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ иштирок намуд ва ҷоҳои якумру дуюмро ишғол намуд. Баъдан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекард. Дар он ҷо ҳам ҷоҳои якум ва дуюмро ишғол намуд. ба ҳангоми худро дуруст бишнохтану суфтаро аз носуфта фарқ кардан, тақлид ба амакбачаҳояш Муминро ба толори варзиши теквандо овард ва мураббии ҷавон Султонов Асдин ӯро зери қаноташ гирифту чун фарзанд таълимаш дод ва то бадин сатҳу мартаба расонид. Нуров Муминҷон ай 2013 ҳамин толор ба машқ мекунад. Бачаи ба ҳавас ба чиз буд, ҳаракатҳое ки дар якум рӯз худаша нишон дода, дар ин машқҳое ки дар қатори охирон меистод, камарбанди сафед буд. мо устозо мақсад бисёр чиза аҳамият метиҳем. Вақте ки варзишгарон ҳаракатҳое ки устозе ки нишон метиҳад иҷро мекунад, хеле Муминҷон дар дарини варзишгар фарқ мекард, худаша беҳтар нишон медод. Ва Муминҷон баъд ҳаракат кард ки камарбандошо алиш кунад. Вақте ки фаҳмид ки ҳар як камарбанде ки алиш мекардаги чизеш ба дараҷаи баланд меравад, ва ҳаракат ки кард, якум мусобиқаш ки баромад кард, бой дод. Ай камарбанд баромад кард, бой дод. Баъд аз парин бой дод, гиряра бардошт ки ман наметавонам бурида иқама машқ мекунам, ин қазо ман савол дод. Ман гуфтам ин чиз барои варзишгар имтиҳон аст ки бояд зиёдтар бояд ҳаракат кунӣ, и дафъ чизҳои беҳтар ба мерасӣ. дар як ҳафта 3 бор машқ мекардам, яъне душанбе, чоршанбе, ҷумъа машқ мекардам аз соати 2. ман дар он вақт камарбанди сафед будам. Бисёрта баъд аз 4 моҳ, яъне ҳар як кас дар теквандо машқ мекунад, яъне дар 3 моҳ пас экзамен мегиранд. Экзамен мегиранд ки бояд аз ин пояс, яъне аз ин камарбанд ба камарбанди дигар гузарӣ. Яъне ман камарбанди сафед будам. Баъд аз 4 моҳ ки ман машқ кардам, ёки 3 моҳ машқ кардам, камарбанди зардро гирифтам. камарбанди зардро гирифтам, яъне бо ёрии устодам боз машқамро бисёртар давом додам, шавқам бисёртар шуд. баъд аз 1 моҳ дар ҷумҳурии худам, яъне дар Тоҷикистон, мусобиқае баргузор гардид ки маро устодам дар вазни 24 кило дар синни 8-9 сола тайёр карда, ва дар он ҷо ман баромада дар вазни 24 кило якум ҷо гирифтам. соли 2016 замоне ки дар бораи устодаш Султонов Асдин барнома таҳия мекарданд, рӯзноманигор аз Мумин хоҳиш мекунад то дар бораи нахуст мураббиаш ҳарфе бигӯяд. чун хурдсол буду боре назди дурбини сабт сухан нагуфта буд, дасту дилаш меларзид. Аммо муҳаббати беандоза нисбат ба устод ӯро беихтиёр
ба сухан гуфтан таҳрик медод. аз синфи сеюм машқ мекунам ва ҳозир синфи 6 ҳастам. 3 сол аст ки ман дар теквондо машқ мекунам. ман дар ваҳдат регар шаҳри нав ҷои аввалро гирифтам. ман мехоҳам дар оянда мисли мураббиам чемпион шавам. дар чемпион шида парчами худамро бардорам. ман теквондоро дӯст медорам ва мехоҳам дар оянда чемпиони ҷаҳон шавам. ҳикмати хостан ин тавонистан аст ҳолӣ аз мантиқу ҳақиқат набудаву нест. мумин нуров ҳам замоне мехост чемпиони ҷаҳон гардаду бо виқору ифтихор назди дӯстону пайвандон ҷилва намояд ва орзуву омоли ин навраси бо маҳорату сарсупурдаи варзиш дар кӯтоҳтарин фурсату фосила ҷомаи амал пӯшид ва ҳамакнун кулли мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ фароҷумҳурии теквондо ИТФ бидуни иштирокаш бенуру беҷилост. вақте ки камарбанди сабзро гирифтам, баъди аз 3 моҳ пас камарбанди сабзро гирифтам, бисёртар бо машқи худамро давом додам. боз бо камарбанди бо кабудро гирифтам. дар 1 сол аллакай ман тавонистам камарбанди кабудро гирам. боз мусобиқаҳои шуданд ки дар ваҳдат. он вақт дар он ҷоям ки ҷои намоёнро ишғол кардам, 2-ум ва 3-ум ва 1-умро ишғол кардам. баъд аз он камарбанди сурхро ба ман устодаи мане ки дар ҳамин мусобиқае ки дар аввалин республика меган ҷумҳурияве ки дар Тоҷикистон гузашт, дар ҳама ноҳияҳо буданд ки ман дар он ҷо ҷои аввалро гирифтам. устодам ба ман камарбанди сурхро ҳадия кард, яъне дар пеши дӯстонам ҳадия кард. баъд аз ман машқи худамро давом додам. баъд 2017 шуд ки ман бо ҳамроҳи рафиқонам ба камарбанди сиёҳ сарфароз гардидем ки ин баландтарин натиҷа мебошад. баъд аз он маро ва дигар дӯстонамро дар яъне дастаи якачини теквондо қабул кардам. мо яъне дар ин ҷо мураббиёи бисёр буданд, яъне Мирсаи Яхев, Таҷибаев Муҳаммадҷон, Султонов Фаслиддин ки моро тайёр мекарданд. яъне дар дигар давлатҳо мо рафта ҷои аввалро гирем. соли 2018 буд ки яъне дар давлати Ӯзбекистон, яъне шаҳри Тошканд мусобиқаи теквондо баргузор гардид ки ман аз 2 нав баромад кардам ки яке аз отили буд, яке аз спаринг. ки ман дар он ҷо ҷои аввал ва ҷои сеюмро ишғол кардам. соли 2018 барои Мумин Нуров солу мавсими хубу бобарор буд, чун талошу заҳмати пайвастааш самар меоварду хешро ба чашми раиси Федератсияи теквондо ИТФ Мирсаид Яҳёев ҳарчи касбитару ҳирфавитар нишон медод ва мураббии саррофу заршинос қарори қатъӣ дод ки муъмини бомаҳорат дигар бояд аз ҳайати тими мунтахаби теквондо ИТФ баромад намояд. ман муминҷон кати як 3 сол пеш шинос шудам. мо он замон ба чемпионати ҷаҳон ки дар Булғористон гузаштагӣ буд, ба тайёрӣ истодагӣ будем. вале камарбанди сурх дошт ва чемпиони ҷумҳурӣ буд, чемпиони шаҳр буд. ҳамон замон даста якачиба даъват кардаму кора сар кардем. натиҷаи баромади муминҷон дар чемпионати ҷаҳон ҷои 3 буд, медали биринҷӣ. хуб баромад карду камакак нарасид. ҳамон замон таҷрибааш расидагӣ набуд. баъди вай ҳамин 1.5 соли охирон ки мо ҷиддӣ тайёрӣ дидагӣ будем, боре ки ковид буду, мо имконият надоштем дар толор машқ кунем, берун машқ мекардем. соати 6 саҳар
назди ҳамун шаршара ҷо ёфта будем, тамоми дастаи качин ҳамҷо меомаду машқ мекардем. Он замон дидам ки бисёр бачаи менадӯст. Ин ҳамин чизи асосӣ барои ман чун мураббӣ, агар варзишгар менадӯст бошад, мондагии корҳои ҳамаш ҳал карда мешавад. Барои тез ҳама чизҳои омӯхту имрӯз яке аз беҳтарин варзишгари федератсия ҳисоб мешавад ва исбот кардаги ҳамин корро ҳамин сол моҳи июл мо дар мусобиқаи байналмилалӣ ки дар пойтахти Ӯзбекистон шаҳри Тошканд гузашт, ин Ӯзбекистон Open буд. Онҷа баромад карду соҳиби медали тилло шуд. Хуб баромад кард. Боз ҳамун намуде ки вай ҳеҷ вақт баромад кардаги набуд, ринг ба баромадагӣ буд. Ин як чизи вазмӣ буд, барое ки унҷа ҳам контактам сахттар, қоидаам камтар дигахе. Лекин инам омӯхту, хуб баромад кард. Баъди вай ина баромад дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон дар Минск, ки якум медали, нахустин медали тиллое ки дастаи якачин Тоҷикистон гирифт, ин қисмати вай ки буд, Муминҷон. Дар спарринг медали тилло гирифт, дар тир медали нуқра гирифт. Пас аз ин вақте ки ҷоми ҷаҳон сар шуд, ман хиёл кардам ки ин ва дигар варзишгароне ки дар чемпионати ҷаҳон баромад карданд, монда ҳаста шуда буданду дигар баромад намекарданд. Не, ва ё хоҳиш карданд ки мо дар ҷоми ҷаҳонам мехоҳем баромад кунем. Баъд дар ин мусобиқаам боз медали тилло, соҳиби медали тилло гашт. Бисёр бачаи хоксор, бачаи духтаро кати муносибатош нағз, мураббӣ кати нағз. Ба фикри ман ояндаи нағз дорад ин бача. мо фақат дастгирӣ карда истодем. ҳангоме ки Мумин дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон дар шаҳри Мински, Беларусия сазовори ҷои аввал гардид, он рӯз барои устодон ва хонаводаи Нуровҳо рӯзи бузургу фаромӯшношуданӣ буд, чун омолу армони чандинсолаи онҳо ба ҳақиқати кул пайваста буд. ман дар хона нишаста будам, дар ҳаяҷон будам ки писарам дар онҷа ба ваи чӣ хел мекунад. Рафт ба вай шидагӣ будам ки яке занг зад писарам, гуфт ки модарҷон, ман якум ҷо гирифтам, 5 рақибамро ба мағлуб кардам. сари дастовардҳои варзишии Мумин гуфтему гуфтанд. кунун моро месазад сари илмомӯзиву масъулиятшиносӣ дар бобати таҳсил андешаронем. аз замоне ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 102 ба истифода дода шуд, Мумин Нуров бо даҳо ҳамсолаш давоми таҳсили хешро бар ин мактаби зебову боҳашамат пайвастанд. ӯро ҳама ин ҷо дӯст медоранд ва набуданаш фазои холиеро мемонад ки намоён ба чашми устодону ҳамсабақон аст. Нуров Мумин бениҳоят бачаи пеш аз ҳама бо тамкин, зирак, хушрафтор аз рӯзҳои аввали таҳсил худро дар байни ҳамомӯзгорон ва ҳамхонандагон аз ҷиҳати мусбӣ нишон дод. ба дарсҳо сари вақт меояд, бо хонандагон, бо дӯстони худ муносибати дӯстона дорад. ҳамаи он сипоришҳое ки аз ҷониби омӯзгорон дода мешавад, бояд гуфт ки Нуров Мумин бечунин чаро ва сари вақт иҷро мекунад. шавқу рағбаташ бештар ба фанҳои дақиқ хеле зиёд аст. ӯ фанҳои математика, физика, химияро бениҳоят дӯст медорад. дар баробари ин ӯ ба омӯзиши фанҳои хориҷӣ, забони англисӣ ва забони русӣ машғул мебошад. падару модари ӯ бо мактаб робитаи зич дорад. бояд гуфт ки ӯ дар корҳои ҷамъиятии муассиса низ фаъолона иштирок мекунад. дар тамоми чорабиниҳои сатҳи ноҳия, шаҳр ва ҷумҳурӣ фаъолона иштирок кардааст. дар баробари ин бештар ба варзиш майлу рағбаташ хеле зиёд аст ва боиси ифтихори мо коллективи омӯзгорони
مؤسسه تحصیلات میانه رقم 102 ناحیه شماسور شهر دوشنبه است که او در چمپیونات جهان سزاوار جای اول و مدال طلا گردید که باعث افتخار همه ما آموزگاران و خوانندگان می باشد. پیش از همه در تربیت کودک پدر و مادر نقش اولین درجه دارد. باید گفت که والدین نورف مومین با مؤسسه رابطه زیچ دارند و پیوسته از احوال مومین با خبر می شوند. در درس ها اشتراک می کنند، از روزنامه الکترونی دانش فعالانه استفاده می کنند و عموما در مجموع اگر گوییم نورف مومین پورا تحت نظارت پدر و مادر و مؤسسه قرار دارد. او یک لحظه وقت خود را نیز بیهوده نمیگذراند. نورف مومین جان یکی از بهترین رفیق من می باشد. ما طول 11 سال نشود که در یک مؤسسه تحصیل می نماییم. او در مؤسسه رفتاری نمونوی دارد، در درس خوب اشتراک می نماید. و وقتی که او به شهر مینسک و جمهوری بلاروسیا سفر کرد، ما همه با او باوری داشتیم، باوری کامل داشتیم که او در حقیقت او جای اول را اشغال می نماید. ما وقتی که او جای اول را اشغال کرد، ما چنان خرسند شدیم و چنان انتظار او بودیم که او بیاید و ما او را رفته پیشواز بگیریم و حتی بعد ما اون را رفته با گل و گلدسته ها پیشواز گرفتیم. برای بیدار کردن معاینه سر و قوی گرداندن ذهن، مشغول گردیدن با بازی شахمат بهترین وسیله است که این عامل را مومن خوب درک کرده و شغل ورزیدن به این نوع ورزش هم کار و پیکار همیشه‌اش زمان فارغ از تعلیم می باشد. سرچشمه کل دستاوردهای موفقیت‌ها به شک و شبهه آب خوردن از عائله سالم است. چون مومن در عائله سالم و با معرفت رشد و کمال یافته است، بسیار فروتن خاکسار و در کار و گریخانه دستیار و عصای دست مادر مشت پرش است. در عائله نخست فرزند نازدانه و عزیز می گردد. چون مومن هم اولین فرزند بود، برای بابا و بیبیش از همه عزیز و معتبر بود و نخست اسباب ضربی را محض آنها به نبیره دوستدارشان تحفه کرده بودند، زیرا می‌خواستند حیاتش همیشه پر از نشاط و شادی باشد. هر زمانی که خمار طفلی و یاد بابا و بیبی در ذهنش میچرخد، به اختیار اسباب‌های ضربیش را به دست گرفته نوازش فارم انجام می‌دهد. این دایره را بیبیش چون نشان صداقت به نبیره دوستدارش تحفه نموده بود و هر زمانی که عمه‌اش یاد از مادر بکند، تسکین دلش محض ضرب دایره نوازی مومن هست و بس. وقتی که یاد مادر میکنم، مومن جان را میگویم که همون دایره که از مادرم یادآوری مانده است به ما نوازد. این خانه سراسر با نشان و جایزه مومن آرا داده شده است و هر زمان وارد آن میگردد جهان فرح روح و جسمش را فرا میگیرد. تمام بود و نبود و خاطرات خوب کارنامه ورزشیش زیر این سقف نهفته است. در حال حاضر مومن نورف تنها یک مقصد و هدف دارد، این هم چمپیون المپیک گردیدن. او همیشه دعا میکند تا ورزش انتخاب کردهش شمول بازی‌های المپیک گردد. به مبالغه میتوان گفت اگر ورزش تکواندو ایتیف به قطار بازی‌های المپیک وارد گردد، پس مومن میتواند به کام دل برسد، چون کسبش را دوست می‌دارد و در راه رسیدن برخواستش از صدق زحمت میکشد و ما هم اینجا اکتفا میکنیم و حکمت بزرگی به هر کاری که همت بسته گردد، اگر خار بود گل دسته گردد.